барои иваз намудани ҳуҷҷатҳои ронандагиашон даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 ноябр аз рӯзи 1 апрел сар мешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи бекор кардани ҳуҷҷати ронандагии муҳоҷирон суҳбат мекунем. ҳатман дар видео лайк бимонед, бо диққат тамошо кунед. агар нафарҳое бихоҳем фаҳмидан ки номи шумо дар чорни спискаи Россия ҳастай ё ки шуморо депортатсия мекунанд аз Россия ё ин ки не, шумо рақамҳои рӯи экранда дар WhatsApp-шон бинависонед, ному фамилиятона аз рӯйхати 120 000 муҳоҷири чорни списка буда проверка мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: Федератсияи Русия ҳуҷҷати ронандагии муҳоҷиронро бекор мекунад. дар кадом ҳолатҳо? ҳизби либерал-демократии Русия лоиҳаи нави қонунро ба Думаи давлатии Русия пешниҳод намудааст, ки тибқи он ҳуҷҷатҳои байналмилалии ронандагони муҳоҷир ба таври автоматӣ бекор карда мешаванд, агар ронанда қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон намояд. дар ин бора расонаҳои русӣ хабар доданд. муаллифони лоиҳаи нави қонун пешниҳод карданд, ки минбаъд ба ронандагони муҳоҷир барои иваз намудани ҳуҷҷатҳои ронандагиашон бо ҳуҷҷати ронандагии намунаи русӣ муҳлат дода шавад. тибқи лоиҳа, дар сурати аз ҷониби ронанда вайрон карда шудани қоидаҳои ҳаракати дар роҳ, ҳуҷҷати байналмилалии ронандагиаш ба таври автоматӣ бекор мешавад. дар сурати қабул шудани ин қонун, хурдтарин қоидавайронкунӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳ метавонад барои бекор кардани ҳуҷҷати ронандагии муҳоҷирон асос ё ин ки карда шавад. яъне ки ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия мисол мошин доранд, мошин меронанд, дар ҳолате ки ҳамин пешниҳоди қонуни нав қабул карда ки шавад, дар вақти ҳаракат дар роҳ ягон нарушения содир мекунед, мисол ягон аломати роҳ риоя намекунед. умуман дар вақти ҳаракат кардан дар роҳ ҳастай бисёр намуд нарушенияҳое ки ҳар касе ки қоидаи ҳаракат дар роҳа вайрон мекунад, аз инҷа пас бо тариқи автоматӣ праваш, яъне ки бекор карда шавад. дар ҳолате ки шумо мисол мерен ҳуҷҷати ронандагии Русияро гирифтанӣ мешен, баъди ҳамин қонун қабул шидан барои ҳуҷҷати ронандагии Русияро гирифтан, аввал ба шумо муҳлат метиҳанд, яъне тафтиш мекунанд ки шумо ягон қоидавайронкунӣ кардагӣ ҳастен ё ин ки не. ҳамин қадар вақтҳо мерава, мисол ҳамаро тафтиш ки кардан, баъд шумо метавонед ки праваи расистскиро гиред. умуман дар бораи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, дар бораи ҳуҷҷати ронандагӣ гирифтан дар Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ тағйирот ва иловаҳо ворид карда мешавад бо пешниҳоди ҳизби либерал-демократии Федератсияи Русия. акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. агар границаи Қазоқистон рафтан бихоҳем, одамҳои боваринок ва нархи арзон, рақамҳошон рӯи экран меброяд, дар WhatsApp-шон қатъишон суҳбат кунед, одамои дилпириян бародаро. як нафар нависондаи: салом акаҷон, ман Москва рафтаистам, якта нарушения дорам, дар роҳ қапидам 5000 штраф кардам, равом ягон проблема намешавад, пешакӣ раҳмат. ҳамун штрафе ки пештар кардагӣ будан, агар пардохт кардагиш набошен ҳамура ва аз Россия ҳамин хел буромада бошен, идоф барои ворид шидантон метавонанд ки ҳамира причина кунанд ва шуморо роҳ натиҳанд. як нафари дигар нависондаи: раҳмат пешакӣ, акаи Сорбон, нашоти алимент ягон видео кунем. дар мавзӯи алимент саволҳое ки зарурӣ бошад, хубтараш бинависонед ва худо хоста бошад, дар видеои дигар ҳамашро ҷавоб мегардонем. Фахриддин Ибрагимов нависондаи: ассалому алайкум ака, ман дар Россия хизмат кардагим, Тоҷикистон барам хизмат мебарам, ҳамин савола ҷавоб медодем, пешакӣ раҳмат. не, агар дар уҷа хизмат карда бошен, аллакай шумо ҳамун военни билет, ҳамун ҳуҷҷати лозимиро дастрас кардагиен, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Саид нависондаи: ассалому алайкум ака, ма гражданин, ҳозир меган ай границаҳо гузашта намондаистиянд, хо ба самолёт боша, хо ба автобус, ҳамин гап рост боша? як ҷавоб медодем, миннатдор мешидем. ин гап ягон асос надорад, рафту омад ба мисли пештара бигем хато намекунем, ҳама ягон проблема надошта бошанд, агар метавонанд ки ба Россия ворид шаванд, просто ки ҳам тафтиши ҳуҷҷатҳо, тафтиши телефонҳо, тафтиш кардани тамоми данёҳои шаҳрвандои хориҷӣ строгия ҳозир ҳамон, дар ҳолате ки камбудӣ набошад, ягон мушкилӣ ба сари шумо намебиёяд.
як нафари дигар нависондаи салом акаи соргон. Ҳама одамо 100% проверка мекунанд? Бале бародари азиз, ин ягон ҷои 50% проверкакунӣ надорад. Рӯйхати 120 000 одаме ки чорни спискадан ҳамёра дар назар дошта бошӣ, уҷа дар вақти проверкакунӣ ҳамун як ному фамилияи шуморо мезананд. Агар ки бошен мебуранд, набошен ҳичи. Як нафари дигар нависондаи салом сози хуби ака. Номеро табита ака. Гаптон дорум муҳима. Дар ҳамин комментария бинависон, савол боша, худо хоста боша ҷавоб мегардонем. Як нафари дигар нависондаи ака прикази хизмат. Кай мебурояд дар Тоҷикистон? Пешакӣ раҳмат. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 ноябрда ба анҷом мерасад. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум акаҷон. Рӯйхати муҳоҷирода номуд буромадагӣ бошад. Агар набуроӣ, то 5 феврала биқапанд. Чӣ гап мешавад? Бо документ депортай. Вақте ки то 5 феврала мисол шумо дар онҷа ҳузур доред ва болои ин гуфтесен ки депортатсия шидагӣ не буромадагӣ нестен аз Россия, шумо ҳам қачиза бидонед ки дастгир ки кардан ҳамун муҳлати депортатсияи шуморо метавонанд ки бо плюс 1 баробар зиёдтар бикунанд. Дар ҳолате ки ягон нарушения доштагӣ бошен набуроен, агар дар ин ҳолат аз 5 феврал шурӯъ карда одамое ки номушон ҳастанд запрет карданашон сар мешавад. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум акаи соргон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови баҳорӣ кай сар мешавад? Кадом солҳоро мебарад? Ҳамин солҳое ки аз 18 сола мисол шидагиянд то 27 сола. Аллакай 27 сола ки шава шаҳрванд аз хизмат озод мешавад. Ва оиди призови баҳорӣ аз рӯзи 1 апрел сар мешавад то 27 майя давом мекунад. Як нафари дигар нависондаи ки ман бекорхуҷа алимент пастарин шанс май. Вақте ки ягон ҷо кору фаъолият накунен, аз ҳама пули пасташ мумкин 160 сомон ё 190 сомон муқаррар кунанд. Лекин дар ҳама ҳолат падар уҳдадор мебошад ки барои ситонидани алимент мақсад тайёр бошад. ҳама вақт уҳдадории падар мебошад. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com